Ассалому алайкум ва рахматуллохи ва баракату. Умедвор ҳастам ки хубу хурсанд ҳастед бародаро. Гуфтам як хабар расонам то бисёр кадом медонам ки замин участка дар Россия харидесен. Худам дидесам ки бисёр мардуми тоҷик уже тараққӣ ёфтаесан, шукронаи Аллоҳ замин харидесан. Бародаро, як совет и просто ранги як бародарона ворияй. Дастину сол нигаҳ накнена. Замистону тобистону ҳеҷ вақт чӣ кне ки замин нагиред. Замистону тобистон, замистонда ин ҳами ҷада хона гирифтагиян. Замистонда 6 миллион да гирифтагиян. Ина нигоҳ кне ки чанд қадар раҳ соз кардагем. 2 рӯз 4000 трактор да супоридагиян. 2 смена дина 9000 бой овардагиян 4 рез, 3 рез дига қим 6500. ҳисоб кунед ки чанд ҳазор аз ход шидагиай. Бо ҳамин хелам роҳ оилам соз шидаги нест. боз ҳамин трактор як бор дига гарда биёя, ҳамин раҳ бо ҳамин хел мешавад. Барои чӣ? Барое ки полни канализатсияҳои мардум ҳозир бародаро нишон метавам ки ай кадом тараф меоян. Ай пишти заборам ҳама об омадаги ҳамисо полни приобан. Где кҷое да трактор астак бародарон аҳамияти ай ҳамуҷа қариби 1 метр болои ҳамин хоки болоша гирифтаги кандаги овардаги ва задни кош ҳамаша тела кардагиам. ҳамин хе оҳиста овардаги синаиса об аст пишти ҳамида ҳамин хе тела кардагиам. Чӣ гуфтан ин бародару замистон ҳами соҳиби хона мега худман медонистем чанд сол шудааст ки ҳами хеле кора кайсем. мо худмо ҳами засибка мекунем, замина мефурӯшем. ҳами хеле ҷоҳо да бисёр кор мекунем. ҳами замистон да мега омадем ҷое да барф буд, мега ягон нафаҳмидем ки иҷай хелиай. ҳами қадар ҳами хонаҳо полни бигем дар рӯи ҳами хеле мо ва тоҷикӣ чӣ мегем ҳами лое ки ҳастаку полни ҳами замини мулоим ягон сахт неста бе ягон трамбовка бе ягон чиз ҳамин хел камтар писок ҳамуқ болоша қимша рехтана даже ягон падушка ягон чӣ кардаги нестан. Просто дар болои замин фундамента рехтагиян тамом. Ягон кори дига накардаги нестан. ин хонае ки хай ҳамсоя мардум зиндагӣ мекунанд. шаҳр неста ки бирам нишон метам. тай фундамент ҳамин қадар где-то 5-10 сантиметр тай фундамент як бараш ҳуяй уже. барои ҳамин бародаро баҳор да ҳамин моҳи апрел майда метавонед ки хона замин харидани ҳастед. моҳи апрел майда баҳор да мисол метавонед ки биёен хона кадомет ки намедонен ай куҷо бихарен иншоаллоҳ номерома гирен занг занен адресоа метавонем ту биёен ба ин подмосква шиносо ҳастанд мерем одамои шинос ҳастанд ки худмо мо засибка кардагем бой фақат ҳамин кирпич симентҳои шикастагӣ ҳамин хеле чиз засибка кардагем. боварӣ ҳаста ки мошин метавонад даромада хона дохтан мешавад. хеле ҷое ки балота ҳастанд замистон да участкараям да тоза мекунанд меспоранд фурӯш намемонанд. мардум меоянд ҳамун замистон да мехаранд барф ки об мешавад баъд мебинанд ки беки иҷа замини намешиданӣ бес аст. барои ҳамин фанду фреби хеле да нахӯред. иншоаллоҳ кадомед бо як бор дига мегӯм кадомед ки замин харен участка харен иншоаллоҳ адресоа метавам худмо мо засибка худмо овардагӣ рехтагием ва трактор худм кор кардагиам. совету метавам ки амуҷа бихарем. бо замин арзонай. барои ҳамин худованд нигаҳдорту боша. водители зил бародаро бо як хабари дига водители зил ҳоилам одам ёфтагӣ нестад. кадомет ки нахоҳ шумо ҳам қадар бародаро ёфт нашава ягон одами дар зил кор кардтона 70 000 ҷои хубаш ҳастак. худованд нигаҳдорту боша.